ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи раште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хона фурӯшӣ рӯй кардан аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, территорияи Файзобод, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Дангад, ноҳияи Рӯдакӣ ва аз квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо аст, ки нархҳои арзон кардем. Нархҳои арзон, миёна ва нархҳои қиматам аст. Касе ки мисол ҳамхали хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад WhatsApp имо кор мекунем, рӯй кунем, реклама мекунем. ва дӯстон азиз, курси имрӯза ҳар хел бозӣ кардем. Мақсад 127 буд бо 119, 121 ам хел бо фуромада нарх курс ростига бозӣ кардем. ва дӯстон азиз, кадоме ки дар ҳамин навори имрӯзаи мо агар хонаи махбули шакли наёфта бошад, метавонад ки дар комментария нависем. Мо дар видеои оянда мақсад ки пешкашон мекунем ва хонаҳое ки мо дар имрӯз рӯй кардем, мо ина ба шумо ҳамаашро фаҳмода метавонем. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза маромад рафтем. дӯстони азиз, пеши наворро сар кардем, якта компания передстиони границаи хуберо ба шумо тавсия метавонем, ки компания якаи парвиз аст, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Садовод гирифта ба самти Қазоқистон ба сарҳад бурда сохсолманд меоранд. Инчунин забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва забони тоҷикиро ва инчунин ҳар рӯз ресторан мошиношон мошинои комфортни 390 марка мошин дорад. Кадомашро хотон интихоб кунен. ҳар рӯз ресторан мошиношон мошинои замонавӣ, комфортни, кондитсионер ва таҷрибаи чандсолаи корӣ. Агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, яъне кӯмаки худшона мерасонанд. Дӯстони азиз, ҳар ду рақамошро кор мекунад, ҳар ду дар WhatsApp дорам. Мо ба шумо компания якаи парвиза тавсия метавонем, ки яка уже хелаки хати мо кор бе компания боварӣ. Дӯстони азиз, маромад дигар маълумот агар аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка ва муомила мекунем, маромад занг занем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае, ки бо нархи арзонаи срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Мелкомбинат, кӯчаи Коргарон 15, квартираи 14. шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Мелкомбинат, кӯчаи Коргарон, яъне Коргарон 15, квартираи 14. сехонага квартира астае, ки дар дуюм ошона қарор дорад. доми дуошона астае, ки 65 квадрати метрае. сехонага квартира дар дуюм ошона, дӯстон азиз, доми дуошона астае, 65 квадрати метр. Квартира хела кушода сехонагаи калонае. бо об свет таъмин аст. Дӯстон азиз, боз дар поёншам 1 сотиқи дига аз пеш замин дорад, бо 1 сотиқи дига аз пушт замин дорад, яъне ки 2 сотиқ замин дорад. об свет позитсиян. Дӯстон азиз, ҳоҷатхона, дӯстон азиз, банияш дар поён астае. ҳам ҳоҷатхона аз и пара дорад, ҳам аз и парам дорад. боз кухниш дурушда астае, боз берунам када мешавад. гирди ванаш, дӯстон азиз, замина полни худ мегад, мақсад ки бо сменблокати маҳкам астае. боз навес дорад барои ҷои мошинмонӣ, барои аловхона, мақсад ки хеле чизом кардагӣ аст. дӯстон долон навес кардагӣ аст. дӯстон азиз, гирди хона маҳкам, якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда шинондагӣ аст, яъне ки дарахтон дорад. дӯстон азиз, гирди ванаш полни худ сменблокати маҳкам астае. 2 сотиқ замин, об свет аст. дӯстон азиз, боз ҷои сарай дутага, ҷои сарай дорад. дӯстон азиз, гирдаш маҳкам астае ва ҳоҷатхонаам дар поёнам дорад. дӯстон азиз, хонаҳо хайр ремонту сода барои зиндагитон мешавад. дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ, ки нархи арзон кард. 280 бо муомила дорад. замин дорад. дӯстон азиз, долон полон, аловхона, обшимамачи, ҳоҷатхона банияш карди. боз 3 дар дига хона дар боло аст. 2 сотиқи дига замин астае. дастрочна мегум чӣ хеле гуфтум, 280 бо муомила дорад. прамои рақамои Россия, тоқа рақамош кор мекунад ва WhatsApp-ам дорам, прамои рақамои Россия. оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот агар нафаҳмида бошед, агар шумо нофаҳмо ки бошад, шумо ҳамин рақамҳо дар WhatsApp шумо занг занед, ҳамашро ба шумо соҳибаш фаҳмода метавад ва арзонам мекунад. дӯстон азиз, метавонед ки чӣ маълумоте ки нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавад ва мақсад ки ремонташам 100% аст. дӯстон азиз, лайкҳоро занед, фаромӯш кунед, навора то худаш тамошо кунед, маромад дар як касе ки мехарад занг занад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае, дӯстон, ки ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ ба квартира срочна. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар маҳаллаи Зарафшон, кӯчаи Армуғон, болои заправкаи Рустам. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ, 5 дар хонаи калон, ки бо об свет таъмин аст ва ремонтҳои замонавӣ аст. дӯстон азиз, 4 сотиқ замин, 5 дар хонаи калон, коридор, ошхона, бания, кухня. дӯстон азиз, гирди хона полни худ маҳкам, ремонтош 100%, об свет мегад, позитсияне. ва ба духонага квартира мегад. дӯстон азиз, алиша мешо метавонем ки пешниҳод кунем ва нархи хона сумаки
430,000 сомонӣ аст ки боз бисёр не камтар муомила мешавад. Хона ҷои беҳтарин намекард, мақсад ки заправка, мактаб, масҷид, мағоза ҳама чизое ки лозимияе хеле наздикиша обшавед. Ҳамин хеле чизое ки ба заправка хеле чизои даркорӣ наздикиша ва обсоячам ҳастай гирди хона полни худ маҳкам ремонтошон замона ва якчанд намуд дарахтонам дорад. дӯстон аз оиди ҳам хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, агар ягон саволои зиёдтон бошад, агар промои рақамҳои дастишона ҳар ду рақамҳош рақамҳои тоҷикистон аст, ҳар душ рақамҳои мегафон аст, 24 соат кор мекунад, рақамҳои 30 ва рақамҳои 60 кор мекунад. Ягон саволтон бошад, ягон маълумотои иловагӣ бошад, агар марҳамат шумо занг занед ба шумо фаҳмондоҳед ва алиши ба духонага квартира мегӯяд бошад пешкаш кунад аз амин территория шаҳр алиш мекунанд. метавонем бо маълумоти пурраша срочно бо марҳамат занг занед гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулбута дӯстони азиз. заминашо қариб ки 1.5 сотиқ замин аст. ягу аз 10-25 мега дӯстони азиз. се дар дигар хона кардагӣ аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз, термиз, гирдихона маҳкам, рӯи ҳавали полни худ буручатка чиндагӣ ва хонаҳо ремонтҳои беҳтарин доранд. кухни отдельно дӯстони азиз, душавой дӯстони азиз ва аст ҳоҷатхона отдельно аст ва мақсад ки ҳамаш қоидави аст дӯстони азиз. бо мақсад ки дуюм туалетчам дорад, мега дута туалет дорад. да ҳавлӣ ҳам дурунд аст, ҳам бо дар ҳавлӣ аст. мега хай заминаш майда ки гирдиванаш маҳкам, хай ремонтҳои беҳтарин, ҳамагӣ суратҳои беруша дуруш нест. агар шумо ки бухоҳед бо метавонед занг зада бо мақсад ки суратҳои навша мақсад ки талаб кунед. дӯстон азиз, хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 500,000 сомонӣ ки боз мега савдо мешавад. нархи хонара 500,000 сомон мондиян бо муомила ва савдо мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои дастишона якта рақам дорад ки промои кор мекунад, ватсап надорад. тоқа рақамҳои 26 рақамҳои дастишона оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот, ягон саволои зиёдтӣ хоҳед, агар фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва хоҳиш ки лайка занед, фаромӯш накунед, навора палисаш кунед, чӣ хона ки дар кори навсӣ пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки аз шаҳри Душанбе аст ки дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Каротогинский, яъне ки навхонаҳо да Каротогинский нав якумда навхонаҳо. дӯстон азиз, заминашон 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 дар хона кардага ки хонаи дуошона аст. мегасои бо проектоша хаехтон бубинед пес ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, гирди хона маҳкама дӯстони азиз. нархи хона мегӯяд 370,000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад. ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Каротогинский 1 навхонаҳо. нархи хона 370 бо муомила мешавад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволи зиёдтӣ бошад, рақамҳошон аст 91 метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед маълумот гиред. тоқа мақсад ки рақами холия ватсап дорад дӯстони азиз ва ремонтҳои хона беҳтаринай ҷош мега ҷои нағзай. марҳамат дигар саволша аз худашон пурсем. ва кадоме ки мисол хона дорад, замин дорад, квартира дорад, ягон мошин, аппарат, ягон техника, чӣ маҳсулоте ки барои реклама фурӯшӣ бошад, метавонед дар рақамҳои болода 20 дарои кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ва як чиз дигар дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамин навори мо наёфтед хонаи маҳқулитона, танҳо дар комментари нависед. ҳамин хонаи маҳқулӣ, квартира, замин, мошин, ҳамин чизе ки наёфтем дар комментари нависед ки чӣ хел даркор, аз куҷо даркор аст. мо дар видеои оянда ба шумо кӯшиш мекунем пешкаш кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ситораи Сурхдамӣ. хеле соҳибуш наистаем. 5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, хона хай ремонт дорад, ҳамин ремонтҳои пешина обшин. 5 сотиқ замин 3 дар хона аст, гирди хонаш маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби оангур дӯстони азиз ва дигар чизҳои лозимӣ аст. дӯстони азиз, ягон алишам бошам мегӯяд мақсад ки метавонем пешкаш кунем ва нархи хона сумакӣ бошад 200,000 сомонӣ аст. боз мегӯяд мақсад ки муомила мекунем. хона дар ноҳияи Ёвон, мақсад ки деҳаи Зафаробод дӯстони азиз, ситораи сурх мегӯянд, обсиёд мегӯяд пастяния. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ оиди хона шумо агар хоҳед фаҳмидан, рақамҳошон аст тисел, марҳамат занг занед, маълумоти пурраша гиред. ва барои меҳнатҳои мо дастгириро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед, мақсад ки лайкора занед ва силкаша дар ватсапи мо подлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардага дӯстони азиз ки гирдиванаш полни худ маҳкама. хонаи навсохта дӯстони азиз, шкатор монтаж ҳамаш кардага аст. хай камтар ранг бориш мондага, дар тирезаҳош ҳамаш часпондагӣ аст. дурунои хонара хай мақсад ки бо камтар хеле ранг бориш мондагӣ ҳаст.
уже ки бугем тайёр аст 97-95%. хона дӯстон аз дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад проектҳои навкита падвал дорад дӯстони азиз боз як кам аз шебен хумпум ва хали чизи сохтмонӣ оварда рехтагиай. хоб оиди хона дӯстон аз ягон маълумот хоҳед агар ягон саволи зиёдӣ агар хоҳед агар шумо фаҳмида рақамошон аст мегафон прамои тоқа бе WhatsApp аст марама занг зани маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дачаҳои чуқурак гуфтагӣ аст соҳибаш обшин Файзобод дачаҳои чуқурак. дӯстон аз дариҷа гӯем ки метавонед хона ҳамчун хонаи назди ҳавлигӣ зиндагӣ кунед ҳамчун ё ки дача чӣ хеле ки худтон қабул кунед ҷои зур будай мақсад ки барои заминаш калона барои ҷои гов мол нигоҳ кардан ё ки барои природаи хуб замини кушода 30 сотиқ мегад замин аст 4 дар хона дорад ва дарахтони мевадиҳанда дорад дӯстон азиз ва чойлоби ангури калон ин хел маълумот дӯстон азиз обшам ҳаст 30 сотиқ замин аст 4 дар хона кардагӣ аст чойлоби ангур дарахтони мевадиҳанда ҷои хуб нархаш мегад 250 000 сомон аст боз мегад муомила мешавад ин хона дар ноҳияи Файзобод мақсад ки дачаҳои чуқурак дӯстон азиз оиди дача ки хона ягон маълумот хоҳед агар ягон саволи зиёдитон боша агар шумо да фаҳмидан ина рақамои мегафони исмона тоқа прамои рақамои WhatsApp асаб надорад дӯстон азиз марамат метавонед ки занг занед саволои пурра оиди маълумоти хона айб соҳибашон гиред. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Сумбула дӯстон азиз шаҳри Ҳисор дар деҳаи Сумбула 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки кухни вана дӯстон азиз дар дуруш аст кухни вана дуруш аст дӯстон азиз 6 сотиқ замин аст хона бо ғишти пухта катия дӯстон азиз проектҳои нав катия хай инам хел дар навор дидисем бо ғишти пухта нархша мега 180 ам мегем бо арзон мегад мекунем ва дӯстон азиз рақамошон аст мегафон агар кадомтон ки маҳбуб карда бошед марама занг занед конкрет на харидода бо саудои хуб мегад мешавад яъне хона хай коробка бо ғишти пухта терезаҳош часпондагӣ ҳамаш не бо хай мепурсем ки мисол чӣ маҳсулот дорад дар дуни хона марама дига маълумотша гирем ва хоҳиш ки лайкора занем ба хотири меҳнатимон навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фидас дӯстон азиз поёни корбон назди роҳи обшин поёни корбон роҳи навда наздикии гимназияи Нуриддин дӯстон ай корбон мегад як остановка дура мегад пиёда мегад барои рафта мешавад дӯстон азиз духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад 40 квадрати метр боб свои таъмина аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстон азиз термис кондитсионер холодильник кухни гарнитур шифонер телевизор ва решоткаҳои дӯстон азиз решоткаҳои оҳанӣ ва дигар чизҳои стиральни машина автомат ва дигар чизҳои лозимӣ бо ҳама чизи чорашкатӣ нархи квартира 375 000 сомонӣ аст боз мегад муомила мешавад 375 муомила савдо дӯстон азиз дар назди квартира оиди квартира шумо бо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар ягон саволои зиёдӣ боша агар фаҳмидам марамат ки шумо занг занед дар ҳамин рақамои поёмода тоқа парамои рақамай WhatsApp надорад метавонед ки маълумотои пурраша гирем ва агар бозам такрорша узри зиёд мехоҳем барое ки мода муҳим аст лайкотона занед дӯстон азиз барои видео паҳн шудан одамое ки хона харам квартира харам ҳамин навора бинанд ва агар ки имконият ки бошад навори моро дар WhatsAppтон имотон Telegram ягон сайтҳое ки дорем дар ҳамон рафиқотон дар ҳамин сайтон подписач кунед ва касе ки хонаи маъқулеша ки дар ҳамин навор на ё квартираи заминаи мақсад ки хонае нависен аз куҷо дар кор аст мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтепа дӯстон азиз дар Борбад яъне ки Шабчароғда духонага квартира дӯстон азиз ки дар 5 мошина қарор дорад 50 квадрати метр боб свои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстон термис хоб дар Шабчароғ Борбад кӯчаи Борбад Шабчароғ рӯпарои эҳсони нав дӯстон азиз пеши коллеҷи Илҳом доми 6 этажа дӯстон азиз дар 5-маш қарор дорад дар 5-маш қарор дорад ремонти беҳтарин аст дӯстон азиз пеши мактаб Садиқ мактаби 12 дӯстон азиз спортзал мақсад телестудия обшин супермаркет аст ва документҳои квартира мегад 100% дӯстон азиз хоб магазин 24 соата аст дӯстон аптека аст қариби сомонӣ нархи квартира мегад 320 000 сомонӣ аст боз мегад муомилаи хуб мекунед 320 бо мегад муомила мешавад агар шумо дам квартира маҳқул боша ягон саволи иловагӣ боша ягон маълумоти иловагӣ на рақамои мегафони соҳибшон 006 ахир 65 занг занед маълумотои пурраша гирем дӯстон аз чӣ хона ки лозим аст наси пешкаш мекунем
мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки бо нархи арзонаи сирочинаи хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Уртаб. Дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки баняк калидор дӯстони азиз дорад. Хона аз дурун бо ғишти пухта ҳастае. Обшин бо ғишти пухтаи хона 3 дар хонаи мақсад ки средния на калона майда ва дӯстони азиз гирдванашта одамо зиндагӣ дорад. Нархаш мегӯяд 67000 сомонӣ аст. Боз мегӯяд муомила мешавад. Инчунин ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. Агар харидори аниқ боша мегӯяд успет кунам мегӯяд айдаст натия хонаро арзон карда метием 67 бо муомила дорад. Ина рақамҳои мегафони соҳибшуни хона коробка дӯстони азиз мақсад ки хай камтар рангу бор мекунед. 67000 сомон аст. Як барои оилаи зиндагӣ мешавад. Оидаш ягон маълумот хоҳед ягон саволи зиёдӣ боша агар фаҳмида рақамҳои шунаса мегафон марама занг занед маълумот чагирем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи